созмони занони маъюб аз журналистон хостааст ҳангоми навиштани матлаб дар бораи маъюбон аз ибораҳои дуруст истифода баранд. ба қавли онҳо бештари матолиб дар шакли лозим таҳия намешаванд. дар ҷумлаҳои журналистон ба чунин мафҳумҳо дучор меоем: ба маъюбии худ нигоҳ накарда ё кӯдакҳои офтобӣ. онҳо як ёддоштеро ба шакли чӣ тавр набояд гуфт тартиб доданд ва хостанд журналистон онро риоя кунанд. онҳо аз маъюбон қаҳрамон месозанд ё раҳмангез. мехостем журналистон ба онҳо чун ба одамони солим назар андозанд. фаъолони ҷамъиятӣ истифодаи ибораи шахсони дорои имкониятҳои маҳдудро низ ғайриахлоқӣ меҳисобанд ва таҳрири онро мехоҳанд, чунки ба қавли онҳо зани бордор низ метавонад чун шахси бо имкониятҳои маҳдуд шинохта шавад, аммо далолат бар маъюб буданаш нест. ҳадаф ин аст ки калима ва ибораҳои ноқис истифода нашаванд. мо ин тарзи ифодаро ғайриахлоқӣ меномем. саида иноятова роҳбари созмони занони маъюб мегӯяд, ҳангоми пешниҳоди маводҳои аудиоӣ ва видеоӣ муаллифон бештар мусиқиҳои ғамангезро истифода мебаранд, ки раҳмангезанд. ин ҳолат чунин тасаввури ғалатро меофарад, ки маъюбон одамони бадбахтанд. шахсони маъюбиятдоштаро ҳамчун шахси бечора бо зиндагии шикаста ё дили шикаста ишора мекунанд ё нишон медиҳанд. фаъолони ҷамъият намехоҳанд журналистон маъюбонро бемор намоиш диҳанд. ба гуфти онҳо гоҳо аз ҳатто хонадоршавии онҳо ҳодисаи нодир месозанд, ки як амали нодуруст аст. ягон чизи ғайриоддӣ нест. ин ҳодисаҳои муқаррарии ҳаёт мебошанд, чунки дар ҳаёт зан ва мард издивоҷ мекунанд, зану шавҳар мешаванд, оила барпо мекунанд, фарзанд таваллуд мекунанд. ин оддӣ мебошад. созмонҳои ҷамъиятӣ солҳост талош доранд мавқеи маъюбон дар тоҷикистон тағйир ёбад. ба қавли онҳо ҳанӯз тасаввурҳои дар ҷомеа арзӣ вуҷуд доранд, ки бояд ислоҳ шаванд.